наврӯзро барҳақ оғози рӯзгори нав, ҳаёти нав, холас ҳастии нав мегӯянд ва онро мардум бо суннатҳо ва оинҳои ба худ хос ҷашн мегиранд. ин иди зебои баҳориро бошандагони ҷамоати роштқалъаи ноҳияи роштқалъа низ бо ба ҷо овардани тамоми анъанаҳои хоси ин минтақа таҷлил намуданд. дар чорабинӣ раиси ноҳияи роштқалъа лоиқ назаршозода ва дигар намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иштирок намуда нахуст аз намоишгоҳҳо дидан намуданд. сокинони ҷамоати номбурда таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, суннатҳои наврӯзии хоси мардуми бомиҷаҳон ва инчунин дастовардҳои соҳаи варзишро ба намоиш гузошта аз ҷониби ҳайати меҳмонон баҳои баланд гирифтанд. раиси ноҳияи роштқалъа лоиқ назаршозода кулли маскунони ноҳияро ба муносибати ҷашни фархундаи наврӯз табрик намуда қайд дошт: имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем, ки наврӯз барои мардуми тоҷикистон баҳори сулҳу оромӣ, баҳори меҳнати бунёдкорона буда, шаъну эътибори давлати тозаистиқлоли моро дар арсаи байналхалқӣ боз ҳам баландтар хоҳад намуд ва дар ин самт мо мардуми кишвар аз хизматҳои арзандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатпазирем. сипас ба чанд тан аз оилаҳои камбизоати ноҳия ва кӯдаконе ки хатнатӯ шуданд аз тарафи раиси ноҳияи роштқалъа мукофоти пулӣ супурда шуд. ҷашни наврӯзро намуди фарорасии мавсими баҳор, моҳи фарвардин, расидани офтоб ба бурҷи барра, баробаршавии шабу рӯз, иди сари сол, айёми киштукори деҳқон донистанд. он барои мардуми эрони табор аз як ҷашни маъмулӣ хеле фаротар буда ба нигаҳдории асолати қавмиву нажодии эрониён ва тоҷикон пайвасти ногусазанӣ дорад. гӯем бар шумоён наврӯзи нав муборак, бар чеҳраҳои хандон наврӯзи нав муборак. шуд осмон кушода аз абру ои тира, сарҷиидаи гурезон наврӯзи нав муборак. дилбар ба ноз омад, мутриб ба соз омад, соқии масти мастон наврӯзи нав муборак. дар ҷараёни чорабинӣ аз ҷониби бошандагони деҳоти роштқалъа дар як гӯшаи ҷашнгоҳ русуми тозакунии хонаҳо дар Бадахшон ва истиқбол аз наврӯзро ба намоиш гузоштанд, ки ҷолиби диққати ҳамагон буд. бозиҳои ҷашнӣ аз қабили арғамчинкашӣ, вазнбардорӣ ва бозии муҳорибаи тан ба тан аз намуди теквандо гузаронда шуда, ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. барномаи рангини консерти анҷомбахши маҳфили идона гардид.